ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. салом забономӯзони гиромӣ. дарси 20 аст аз силсила дарсҳои туркӣ барои навомӯзон. алифбои забони туркӣ ҳарфи байни уи дарозе ки худмон мегӯем, байни уи дароз ва байни о аст. яъне ои борик ёки ои дароз агар гӯем шояд хато накунем. о несту валекин на о ҳасту на уи ки худ мегӯем ин аст. оренҷи. дар дарсҳои гузашта гуфта будем ки ин ҳарф ки номаш юмушак г аст, юмушак г дар баъзе калимаҳо талаффуз намешавад. дар баъзе калимаҳо агар талаффуз шавад ҳам овози уи забони русиро дорад. яъне 61 мегӯем, уи забони русиро дорад. дар баъзе калимаҳо қариб ба пуррагӣ не, балки қариб ба овози ғ монанд аст. валекин дар инҷа талаффуз намешавад. оренҷи. донишҷӯ, донишомӯз. хоб ин калима ҳам монанди калимаи оренҷи аст. яъне оретмен, муаллим, омӯзгор. дар забони туркӣ яъне ҷинси занона ё мардона нест. яъне ба кадом маъно? Ба маънои ки дар забони русӣ ҳаст учител ва учительница, ё дар забони худмон муаллим ва муаллима. дар забони туркӣ инҷури нест, ин тавр нест. оретмен муаллим, ҳам муаллимро мегӯянд ва ҳам муаллимаро. өкӯз, барзагол. ördek, инҷа ре ҳаст. ördek мурғобӣ. як чизро хотиррасон кунам ки бародарон ва хоҳарони забономӯз, дар инҷа калимаи оренҷиро тарзи хонданаш ғ навиштагӣ аст, лекин ин ғ талаффуз намешавад. яъне як ба монанди як ғи кӯтоҳа ки ҳаст, лекин ба хотири тарзи яъне оро аз ре ҷудо кардан, ҳамин ғро дар инҷа мондагӣ ҳастем ки масалан оренҷи нахонемш. агар ғро аз байн бигирем оренҷи шояд шавад. шояд баъзеҳо оренҷи хонанд. ва ҳамон хотири ғро инҷа мондем ки яъне ба монанди ҳаст ки мегӯем, лекин ғ намоён нест. оренҷи. ретмен. хуб, ин буд дарси 20. то дарсҳои навбатӣ. худоҳофиз.